Салом алейкум, бародар. Я бародар Данғара гуфта буд, гуфтам телефони арзона камера ки на, бародар, камерашон мекунем арзона кай. Бародари Данғараги лайкура малатушаб ки телефон бишкана, телефон хари бина, бародар, адаҳ арзона кай. Ина шай туруш кама как шикастаги, неки коркуниш 100%. Нархаш 450 сомон, адаҳ ина мешавад 400. Ина Redmi 8, нархаш 900 сомон, састаниш дура, коробка дура, Redmi 8. Наиш Redmi Note 5 64 гигай, нархш, бародар, 750 сомон, Redmi Note 5 64 гигай, Note 5. Наиш Samsung Galaxy A20, нархаш 950 сомон, коробка дорад. Наиш Honor U6, нархаш 700 сомон, U6. Ина, бародар, гуфта бародар, камера ки на, бародари Данғарагӣ, номерои мо 907 89 18 18. Кадоме агар мегира, номерои мо душанбеста сума партоя, роиш мекунем. На шумо телефонои пачка пачкатон махуб боша, на пачка пачка любой модел ҳастай. Шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Баҳор, магазини Акаи Сафон. Шумо телефони сӯхтагӣ, шикастагӣ дорен, биёрем болои сумтен, телефонои пачка пачкатон метам. Нав нав дорум, навам фора нав, беуам фора беу. Телефони сӯхтагӣ ам дошта бошем, биёрем болои сумтен, телефонои пачка пачкатон метам. Душанбе Сити дорем карта, бачаҳо, любой ҷои вилояти Хатлон доставка бесплатно. Шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Баҳор, магазини Акаи Сафон, любой модел телефон аст, бародару, тамошо кунед. Шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Баҳор, магазини Акаи Сабҳон. Бена, бародару.